Хуб, дӯстони азиз, боз як масъалае аст, ки уна бояд гуфта равам, хандаям бошад. Мутаассифона, дар Осиёи Миёна, ба хотире ки дар гузашта чӣ қадар ҷангҳо гузаштааст, чӣ қадаре ки одам кушта шудааст, мардое куштен, чӣ корҳои ганда накардем. Ҳозир дар Осиёи Миёна гуногун мардум пайдо мешавад. Ҳаминтур ки дидед, гуногун чеҳракати пайдо мешавад. Хуб, он ҷангое ки дар гузашта шудааст, ҷавонои имрӯза наметавонад нест бикунад. Яъне он дар гузашта шудааст, гузаштааст, рафтааст. Дар ҳар яктаи мо, дар хонаводаи мо, масалан, дар байни 10 нафар як нафар дигар чеҳракат дар дунё меяд. Инам ҳамун нишонаи ҳамун рӯзҳои ганда аст. Яъне, марҳамат, дар кишварҳои Осиёи Миёна имрӯз ки оромӣ нест, имрӯз чӣ аҳвол аст? Он фарзандо бузург мешаванд, аз кӣ будану хонавода кӣ бузург мешаванду фарзандошон кӣ мешавад, шумо худатон тасаввур кунед. Ба ҳамин хотир, лутфан, дар ин чишмои танги ман комментарий нанависед. Агар ман ҳозир генетики худатона шурӯъ кунам пурсон кардана ё таҳқиқот кардану таҳлил кардана, шояд худатон ягон аз дигар сайёраҳо ё аз куҷо пайдо шудаем бароед. Ба ҳамин хотир, вақте ки кас гуфт, наҷоташ чи аст, тамом аст, дига савол нест. Бояд дига савол надиҳед, дига пурсонам накунед. Наҷоти кас ба коратон набошад, фаҳмидед? Шумо ҳанӯз одамои оддӣ кади гап зада гаштед. Одамои мо барина агар бинед, ин то ина мегӯян бигизкалла, ин то ино баҳс намекунанд. Ҳа, бигӯям, ки бигиз гуфтаги ҳарф дар Осиёи Миёна, дар форси забонҳо набудааст. Бигиз ин як асбоби нақш ба дӯхтан аст. Худаш нук дорад, боз як дар атрофаш чизе дорад, ки қатима каш карда медӯзад. Уно бигиз мегӯянд, яъне ҳушёр будана мегӯянд. Бигизкалла касоне мегӯянд, ки аз ҳад зиёд ҳушёр аст. Ба худои тӯинокат баҳс накунед.